рости гап дар шароите ки мо зиндагӣ мекунем мавзӯъҳои муҳим ва мавзӯъҳое ки қобили мулоҳиза ҳастанд ва мавзӯъе ки меарзанд ки дар бораи онҳо суҳбат кунем хеле зиёд ҳастанд. Мавзӯи имрӯзаи мо мобилизатсия аст ва умедвор ҳастам ки оле яке аз мавзӯъҳое ки мавриди таваҷҷӯҳи бештари мардум ва доираҳои гуногун ҳам доираҳои илмӣ ҳам коршиносон ҳам низомиён ва ҳам ҳатто муҳоҷирони оддӣ қарор мегирад ин мавзӯи мобилизатсия аст ё сафарбаркуниест ки рӯзи 21 санади ҳуқуқӣ дар ин бора ба имзо расид аз ҷониби президенти Русия. Чаро мо ин мавзӯъро интихоб кардем? Зеро ки ба беш аз 1 миллион шаҳрванди кишвари мо ки дар муҳоҷират ҳастанд ва аксарияти онҳо дар Русия ҳастанд, ин мавзӯъ ё бавосита ё бевосита метавонад дахл дошта бошад. Онҳое ки душаҳрвандӣ доранд дар ин шароит бояд чӣ кор кунанд? Ё онҳое ки дар хумори ё дар орзуи доштани шаҳрвандии Русия буданд, онҳо бояд чӣ кор кунанд? Оя аз ин шонс ё аз ин имконе ки барошон медиҳанд, яъне сафарбар шудан ва бар ивази он гирифтани шаҳрвандӣ истифода бубаранд ё хайр? Хуб, ба ин ва мавзӯъҳои дигар ва саволҳои дигар умедворам ки аз ин маҳфил мо ҷавоб меёбем ва мо бо камоли майл шуморо бо меҳмонон ошно мекунем. Роҳбари ширкати ҳуқуқии ҳимоя Наврӯзоди Наев аз тарафи дасти чапи ман, ҳамчунин сардори раёсати муҳоҷирати аҳолии вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон Баҳром Самадов ва журналист Исматулло Абдуллоев ки дар суҳбат бо мо ҳамроҳ хоҳанд буд. аввалтар аз ҳама ман мехостам ки дар мавзӯи умуман ё худи ҳамин мафҳуми мобилизатсия суҳбат кунем. Акай Наврӯз, умуман чӣ мафҳум аст? То ҷое ки ман медонам дар Русия дар 80 соли охир ин гуна сафарбаркунӣ ё мобилизатсия набуд. дар ҳақиқат дар Русия ҳамчунин вақте ки Русия дар яке аз кишварҳои собиқ шӯравӣ будак, ҳамагӣ 3 маротиба мобилизатсия эълон шудааст ки ин сеюмаш мебошад ва мафҳуми мобилизатсия онро дар бар мегирад ки шумо маҷбур мешавед вақте ки ба шумо ҳамон повестка равон мекунанд, яъне шуморо даъват менамоянд, шумо наметавонед ки гӯед ки ман намеравам ба ин ҷанг ё ки ба ин дар асосан дар ҷаҳон дар вақтҳои ҷанг эълон мегардад мобилизатсия, лекин аз сабабе ки дар Русия инро спецоператсия меноманд, вале ин ба қонун он қадар ҳам рост намеояд, лекин ба ҳар ҳол онҳо мобилизатсияро эълон намуданд ва ба ҳар он шахсе ки даъватнома равон карда мешавад, ӯ уҳдадор мешавад ки албатта рафта ба ҳамун комиссариятҳои ҳарбӣ ва онҳоро пас аз 1 моҳ аз гуфти худашон ба ҷанг аллакай раҳсипор мегардад. Хуб, биёед якбора аз худи намояндаи вазорати меҳнат низ суҳбата идома медиҳем. Худи ҳамин фармон, худи ҳамин мобилизатсия ва будани шаҳрвандони мо инҷо аз ҷониби вазорат, аз ҷониби раёсатҳо чӣ хел қабул шуд? Чӣ тасмимҳо гирифта шуд ва чӣ корҳо оле анҷом дода мешавад? Зеро ки шумори зиёди мардуми мо онҷо ҳастанд ва хонахоҳ ин ба як қисми онҳо таъсир дорад, дахл дорад. чуноне ки муҳтарам Наврӯзоди Наев қайд намуданд, мобилизатсия ва муҳтарам Рӯҳӣ қайд карданд, 21 фармони президенти Федератсияи Россия қабул гардид дар бораи қисман сафарбар намудани шаҳрвандон дар Федератсияи Россия. ин аслан ба шаҳрвандони Федератсияи Россия тааллуқ дорад, на ба муҳоҷирони меҳнатие ки дар қаламрави Федератсияи Россия фаъолият доранд. агар муҳоҷирони мо душаҳрвандӣ дошта бошанд чӣ? дар ҳолати доштани душаҳрвандӣ ҳуқуқшинос хубтар медонанд, вақте ки шаҳрванд дар қайди Федератсияи Россия бошад, эҳтимолияти даъвати вай ҳаст. яъне акай Наврӯз, метавонад ин тавр ки шаҳрванд душаҳрвандӣ дорад вале дар қайди комиссарияти ҳарбӣ дар Тоҷикистон бошад? бале албатта ки чунин шуда метавонад. Русия чӣ хеле ки мо медонем, Русия бо Тоҷикистон як шартномаи дар бораи душаҳрвандӣ дорад. Ин шартнома бо дигар давлатҳо баста шудагӣ нест, фақат бо Тоҷикистон ҳаст ва дар ҳолате ки шаҳрванд дар Тоҷикистон адои хизмати ҳарбӣ мекунад, ӯ аз адои хизмати ҳарбии ҳатмӣ дар Русия озод мешавад. Чунон ин ки дар Русия агар адои хизмати ҳарбии худро кунад, дар Тоҷикистон озод мешавад. Лекин дар вақте ки мобилизатсия гузаронида шуд, ӯ албатта агар дар қаламрави Федератсияи Русия бошад, ӯро метавонанд даъват намоянд. Шаҳрвандии дуюми ӯ, яъне шаҳрвандии Тоҷикистон, ӯро аз даъвати ҳарбӣ озод карда наметавонад.
хеле ки ҳозир ба мо маълум аст, бисёри шаҳрвандони русиёро ҳатто дар роҳҳо, дар дигар ҷойҳои ҷамъоматӣ, дар дигар ҷо ба даъватнома ба онҳо месупоранд. яъне ки ҳатмӣ нест ки онҳоро ба хонаи онҳо бурда расонанд. ҳарчанде ки дар он ҷо ба қайд ҳам гирифта набошанд, онҳоро метавонанд ки даъват намоянд. хуб, як чизи бисёр муҳим ман мехоҳам шумо шаҳр бидиҳед, зеро ки барои бинандаҳои мо ҳам бисёр ҷолиб аст. Тасаввур кунед ки шаҳрванди ҷумҳурии мо агар дар Русия зиндагӣ кунад, ду шаҳрвандӣ дошта бошад ва даъват шавад ба сафарбаркунӣ, хуб ва баъди баргардад ба Тоҷикистон, оё мақомот метавонанд ки ӯро гунаҳгор кунанд бо банди 401 прим 1? Не, бояд ки чунин нашавад, чунки вақте ки шаҳрванд дар Федератсияи Русия айни ҳол зиндагонӣ дорад ва ӯ даъват шуд, ӯ маҷбур аст ки ба оҷо равад. яъне ки ӯ ҳуқуқ надорад ки аз он даст кашад, аз хизмати ҳарбии ҳатмӣ ки ба он ҷо ба мобилизатсия ӯро даъват намуданд. дар ҳолате ки агар ӯ шаҳрвандӣ надошта бошад, яъне шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон бошад, ва чӣ хеле ки мо медонем айни ҳол дар Федератсияи Русия бо қонуне қабул шуд ки метавонанд ба шаҳрвандони хориҷа, инчунин ба шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон ва ғайра шаҳрвандӣ диҳанд, дар ҳолате ки онҳо ихтиёран ба сафи қувваҳои мусаллаҳи Федератсияи Русия раванду ба ҷанг раванд. ва дар ҳолати мазкур аз сабаби оне ки онҳо ихтиёран мераванд ва шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон мебошанд, шаҳрвандии дигар давлатро надоранд, онҳо ба ҷавобгарии ҷиноятӣ дар Тоҷикистон кашида шуда метавонанд. хуб, мо ба ин мавзӯъ албатта бармегардем. Бинандаҳои азиз, ҳозирини азиз, агар шумо ҳам кадом як саволоро доред, метавонед ишора кунед ва саволоро пешниҳод кунед. хуб, ман мехостам ки ози аз Исматло ҳам пурсам, умуман ҳамин мавзӯъ дар воситаи ахбори омад чӣ хел бозтоб меёбад? Исматло, чӣ менависед шумо дар саҳифаҳои интернет, саҳифаҳои газетаатон? дар фейсбук ин мавзӯъ бисёртар мисли ҳамаи мавзӯъҳо ду тараф дорад, яъне ҳастанд ҷонибдорони ин мавзӯъ, яъне сафарбаркунӣ, ва ҳастанд нафароне ки ба ин мавзӯъ зиддият доранд. шумо ба кадом гурӯҳ шомил мешавед? ман фикр мекунам ки яъне ҳама чӣ бояд тибқи қонун бошад. агар ин ки шаҳрвандии Тоҷикистон доранд, бояд нараванд, яъне ба хотири шаҳрвандии Русия шуда бояд ба хоки дигар кишвар нараванд. ва тибқи ҳамин наворҳое ки чанди охир мебинем, ҳамон нафарҳое ки розиянд, яъне ки тарафдорӣ мекунанд барои мобилизатсия, онҳо худашон шомил намешаванд ба сафи мобилизатсия. яъне ҳастанд нафароне ки дар Федератсияи Русия хизмати ҳарбӣ накарданд, яъне ин баҳона шуда метавонад ки мобилизатсия ба онҳо ба сафар, яъне ки ҳамон даъватнома наояд. ҳастанд нафароне ки сину солашон калон аст. зиёдтар ҳамино розигӣ медиҳанд, яъне ҷонибдорӣ мекунанд аз амин сафарбаркунӣ. ва ҳатто чӣ тавре ки аз хабарҳои охир мебинем, аллакай қисми зиёди шаҳрвандони Русия аз Русия хориҷ мешаванд. бештари онҳо ба Осиёи Миёна меоянд, чунки давлатҳои Аврупо, бахусус Лаҳистон ва Гурҷистон марзҳои худро барои шаҳрвандои Русия баст. ва имрӯз ҳам як хабар хондам ки фақат онҳо метавонанд ба мошин, яъне ки ба дигар роҳ не, фақат пиёда сарҳадро убур кунанд. барои ҳамин шаҳрвандои Русия зиёдтар давлатҳои Осиёи Миёнаро интихоб карданд ва инчунин дар Тоҷикистон ҳам, яъне дар шаҳри Душанбе ҳам мушоҳида мешавад ки шаҳрвандони Русия зиёд шуданд инҷо. хуб, ман аз Наврӯз Одинаев мехоҳам пурсам, шаҳрвандони Русия, миёни онҳо тоҷикистониҳо ҳам ҳастанд, русҳо ҳам ҳастанд, омаданд ба кишвари мо дар ҳар куҷо, дар меҳмонхонаҳо, дар ҳар куҷо ҷо гирифтанд. хуб, дирӯз ман суҳбати Лукашенко ва Путина тамошо кардам дар мавриди он ки эҳтимол ки аз ин ҷо баргаштан онҳо бо кадом як проблема рӯбарӯ мешаванд. Масалан, мақомоти Русия метавонад барои шаҳрвандони худаш ки баъди гузаштани ин вазъият бармегарданд ягон мушкил эҷод кунад. бинед субҳон ки айни ҳол аз сабаби ки вазъият бисёр тез тағйир меёбад, ҳар рӯз бо як суръати баланд қонунҳои нав қабул мешаванд, мо садфоиза бо боварии комил гуфта наметавонем ки пагоҳ чӣ мешавад. яъне ки аввалаш ман фикр мекунам ки ин суханоне ки Лукашенко гуфт,
инро ба он хотир гуфтанд ки тарсонанд ҳамун шаҳрвандоне ки ҳозир айни ҳол тарк карда истоданд ва намехоҳанд ки ба ҷанг раванд онҳо худдорӣ кунанд аз ин кор. барои ҳамин ба ҳар ҳол чӣ мешавад пагоҳ мо ҳозир гуфтан душвор аст. яъне онҳо ба назари шумо чаро масалан онҷо намеистанд ва намегӯянд ки мо намеравем ё метарсанд ки ба ҷавобгарӣ ҷалб мешаванд? албатта метарсанд ки ба ҷавобгарӣ ҷалб мешаванд. дар ҳамон рӯзе ки мобилизатсия эълон шуд, боз қонунҳои дигар ҳам қабул карда шуд ки то 10 сол ба ҳабси ҷиноӣ гирифта мешавад, то 10 сол аз озодӣ метавонанд маҳрум шаванд. аз ҳамин сабаб онҳо инро ҳам дарк менамоянд ки ба наздикӣ мумкин ки пурра қатъ шавад, баста шавад ҳамин сафарбарии онҳо, яъне ки он маҳдудиятҳо гузошта шаванд. барои ҳамин то ҳоле ки ҳамин чиз шудагӣ нест, онҳо мехоҳанд ки тезтар тарки кишвари русияро кунанд. умуман муҳтарам самадов, ҳамин мавқеи вазорати мо чӣ аст? шумо ба муҳоҷирон чӣ гуфтанӣ ҳастед? яъне паёмтон ба муҳоҷирои мо чӣ аст? ман аз фурсати муносиб истифода бурда ва диққати ҳамаи шаҳрвандон аз ҷумла муҳоҷирони меҳнатӣ мерасонам ки аз иштирок дар амалиётҳои ҷангӣ дар қаламрави давлатҳои хориҷӣ худдорӣ намоянд, зеро кирдори мазкур мутобиқи моддаи 401 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон ҷавобгарии ҷиноятӣ ва маҳрум сохтан аз озодӣ аз 12 то 20 соло пешбинӣ намудааст. хуб, умуман сари як интихоб фикр мекунам ки муҳоҷирон аксаран қарор мегиранд ва ман намояндаҳои кумитаи динро дидам ки дар кадом як дар шаҳрҳои Русия бо шаҳрвандон суҳбат доштанд. худи ҳамин гуна гурӯҳҳои корӣ ҳам вазорат ташкил кардааст ки бевосита дар он ҷо суҳбат кунанд бо бачаҳо, ё ки дар нақша ҳаст ин чиз? намояндагии вазорат дар Федератсияи Россия фаъолият дорад ки ҷиҳати бурдани корҳои фаҳмондадиҳӣ, иттилоотию фаҳмондадиҳӣ дар якҷоягӣ бо сафорат консулгарии ҷумҳурии Тоҷикистон, диаспора ва ҳамватанони бурунмарзӣ айни замон корбарӣ намуда истодаанд. акай Усмон, як чиз илова кунам. яке аз пешниҳодҳои хуб ки мисол метавонад шаҳрвандонро аз ин ҳолат берун барорад, ин аст ки мо бояд ба дигар давлатҳое ки муҳоҷирон ба он ҷо сафар мекунанд ҳамкориро зиёдтар кунем ва муҳоҷирон, яъне як кишвари алтернативии дигар бошад ки на ба Русия, ба он кишвар барои муҳоҷират раванд. ин пешниҳоди хуб аст ва дар мавриди оне ки шаҳрвандон яъне мераванд, бояд ҳар як муҳоҷир аввалтар дурандеш бошад. касе намедонад ки ояндаи ин муноқишаҳо, ин ҷанг чӣ мешавад ва бояд ҳар як муҳоҷир фикр кунад ки оё баъд аз итмоми он ҷанг ки натиҷааш ҳоло маълум нест, шаҳрвандии Русия ба ӯ чӣ манфиат дорад. ин чиро бояд ҳам фикр кунад. бале, хуб, марҳамат, агар кадом як саволо аз ҷониби шумо бошанд, марҳамат, хоҳиш мекунам. масалан барои ҳуҷҷаткунӣ мераванд ҳамон сахр ва ҳар ҷое ки аст, дар ҳамон ҷа аллакай як варақаҳое метиҳаншон ки масалан даъват мекунанд ки ҳар нафаре агар ба ҳамин ҷанг биравад ё ин ки ба ҳамин сафарбарӣ ҳамроҳ шавад, барошон шаҳрвандии Русия дода мешавад. то куҷо ҳамин даъват ба шаҳрвандои оддӣ, ба муҳоҷирои оддии мо масалан дахл дорад ва аз рӯи қонуну қоида аст? бине дуруст қайд кардед. ба ман ҳам фиристоданд ин буклетҳои маълумотномо ҳастанд. ин повестка ҳисоб намеравад. албатта ки мо наметавонем гуфтан ки ин даъватномае ки ба шаҳрвандони Русия равон карда мешавад ин чунин аст, валекин дар ҳамон ҷо дар ҳақиқат бо забони тоҷикӣ ва бо забони русӣ ҳамин даъватномаро ба ҳама равон мекунанд ки ихтиёран биёед ба ҳамин ҷо ба сафи қуллаҳои мусаллаҳ дароед. албатта ки қонуни дар Федератсияи Россия аст. қонуни Тоҷикистон онро наметавонад ки аз вай гирад, аз маълумот гӯем гирад, лекин чунин ҳолатҳо дида мешавад ва яке аз нуқтаи дигар ҳам бояд қайд намуд ки ҳамин нуқтае ки ба ҷанг ҳамин шаҳрвандони моро метавонанд шомил намоянд, дар ҳамон ҷойгир шудааст ки
шаҳрвандон муҳоҷирони меҳнатӣ барои патентгирӣ мераванд. яъне ки вақте ки онҳо мераванд ва мехоҳанд ки патенти худро дароз намоянд ё патент гиранд ба расмият дароранд, дар баъзе ҳолатҳо шаҳрвандони мо пурра намехонанд аммо ҳуҷҷатҳое ки ба онҳо пешниҳод мегардад ва имзо мегузоранд ва дар ҳолати мазкур онҳо метавонанд онҳоро ҷалб намоянд ки шумо аллакай гузоштед имзои худро ва марҳамат ба ҷанг равед. ман ба он шаҳрвандоне ки аз ин кор даст кашиданӣ ҳастанд ва аллакай лекин имзои худро гузоштанд гуфтанӣ ҳастам ки шумо ба ягон ҷавобгари ҷиноятӣ шуморо кашида наметавонанд, ҳуқуқ надоранд. шумо агар даст ҳам монда бошед, ягон маблағ гирифтагӣ набошед, метавонед гӯед ки мо намеравем ва дар ҳолате ки ба шумо ягон фишорҳо оранд, шумо метавонед ки ба консулгарии ҷумҳурии Тоҷикистон ё ки ба сафорат занг зада аз онҳо ягон ёрӣ вай кунед, хоҳиш намоед. хуб, як ишораи дигарам мехоҳам анҷом бидиҳам ки худи ҳамин яъне ҷалб кардани нафароне ки дар мақомоти гуногуни Русия кор мекунанд, аз он ҷумла дар нуқтаҳои патенту ба қайдгирии муҳоҷирон, ҳамин даъвати онҳо қонунан дуруст аст ё не? албатта мобилизатсия баъзе сиру асрору баъзе паҳлӯҳои дигарам дорад, вале онҳо метавонанд ки масалан шаҳрвандони моро даъват кунанд, дар ҳоле ки масалан вазифаи онҳо фақат ба қайд гирифтани чи аст. аз нуқтаи назари қонунӣ дуруст аст? аз нуқтаи назари қонун субҳон ман хело зиёд шуд ки дар ҳамин фазои қонунгузории Русияро нигоҳ мекунам. қонун дар он ҷо қариб ки қадри худро ба пуррагӣ аз даст додааст. чунки бисёр мо медонем, инчунин камтар аз мавзӯъ дур ҳам равам, вақте ки шахсонро ба ҷавобгарии ҷиноӣ мекашанд ва онҳо дар ҷойҳои ислоҳотӣ аллакай ҷойгир шуданд, яъне ба маҳбасҳо рафтанд, онҳоро ҳам бурда истоданд. чӣ хел мебаранд онҳоро? меоянду бо онҳо суҳбат мекунанд ва мегӯянд ки шумо ба ҷанги Украин меравед, ҳарчанд ки онҳо баъзеашон ба 20 сол 25 сол зиндонӣ шуданд барои куштор ва ғайра. онҳо як имзо монда дар ҳамин шартномаҳо мераванд ним сол ба хизмати ба ҷанги Украина ва пас аз ин ним сол онҳо озод мешаванд. дар қонунгузорӣ ин чӣ омадагӣ нест ва гуфта шудааст ки фақат суд ё ки президент метавонад онҳоро озод намояд дар баъзе мавридҳо. лекин ҳамаи ҳамин айни ҳол аз қонун берун аст, чунки ҳамин корҳое ки шахсоне ки ҷалб менамоянд шаҳрвандони монро, он ҳам ба қонун ҷавобгӯ нест, лекин айни ҳол мо наметавонем ки аз онҳо чизи зиёде талаб намоем. хуб, марҳамат. бо саволои дигар агар ҳастанд ки марҳамат. ман муҳаммад маъруфзода ҳастам. ба ҳуқуқшинос як савол дорам. рости гап, чанд рӯзи пеш дар шабакаҳои иҷтимоӣ як хабаре паҳн шуд ки гӯё президенти Украина даъват кардааст ки ҳар он нафаре ки ба ҷанг ба таври маҷбурӣ дар натиҷаи мобилизатсия оварда мешавад, агар худ таслим шавад, мо онро озод мекунем. дар ин бора шумо чӣ гуфтанӣ ҳастед? ин хабар то кадом дараҷа ҳақиқат дорад ва ё агар рост ҳам бошад, онҳое ки шаҳрвандии Русияро мехостанд, тақдири онҳо баъди ин чӣ мешавад? бинед, дар ҳақиқат ин рост аст. ман худам дидам баромади муҳтарам Зеленскийро ки ӯ гуфт ки онҳое ки шуморо ба маҷбурӣ ба давлати мо меоранд барои ҷанг, шумо таслим шавед, мо шуморо маҷбуран ба Русия равон намекунем агар худатон нахоҳед. яъне ки шуморо дар он ҷо барои таслим шудан дар Федератсияи Русия аллакай ҷазо ҳам пешбинӣ шудааст. яъне агар шумо ихтиёрӣ равед таслим шавед, шуморо метавонанд ба ҷавобгарии ҷиноӣ кашанд. дар ҳамин ҳолат Зеленский гуфт ки мо шуморо ба Русия маҷбур равон намекунем. аз ҳамин сабаб онҳое ки рафтанд ба он ҷо ва мехоҳанд таслим шаванд, албатта бояд таслим шаванд ва тибқи қонуни мо, кодекси ҷиноии мо дар ҳамун примечание омадааст ки эҳзоҳот ки дар ҳолате ки шахсоне ки ба ҳамин ҷанг рафтанд ва худашон аз он кор дасткашӣ намоянд бо ихтиёрии худ ва агар дар таркиби корҳои онҳо, кирдорҳои онҳо дигар ҷиноятҳо дида нашавад, онҳо аз ҳамин ҷавобгарӣ озод карда мешаванд. яъне вақте ки онҳо ягон касро дар ҳамон ҷо накушта бошанд, ягон кори ғайр накарда бошанд, онҳо метавонанд таслим шаванд ва ба Тоҷикистон баргарданд ва онҳо бояд ба ҷавобгарии ҷиноятӣ кашида нашаванд. хуб, бар сурат дар санадҳои ҳуқуқӣ ҳам ҳаст вобаста ба таслимшавӣ ки ҷазои ҷиноӣ пешниҳод шудааст ва умуман мардум дар як ҳолате қарор мемонад ки рӯбарӯ аст ки воқеан агар ин корро анҷом бидиҳад ва ҳатто анҷом надиҳад низ
қариб ки ҷавобгарӣ баробар дорад ва хуб баъзе намояндаҳои касбу ихтисосҳоро гуфтанд ки ба сафарбаркунӣ ҷалб намекунанд. Аз он ҷумла IT мутахассисонро, аз он ҷумла мутахассисони соҳаи илму, соҳаи иқтисоду хуб ва донишҷӯю аспирантурам гуфтанд. Ва шумо бигӯед ки онҳое ки масалан маълумоти дуюм ё сеюм мегиранд, онҳо чӣ хел? Онҳо донишҷӯ ҳисоб мешаванд? Не. онҳое ки маълумоти якуми худро мегиранд, онҳо озод мешаванд ва дар рӯзона, дар ҳамун шабақаҳои рӯзона агар таҳсил намоянд, дигаронро метавонанд баранд ва онҳо аз ин чи озод нестанд албатта. ва ҳозир бо пешниҳодҳои зиёди дигар ҳам шуда истодааст ки ҳамун кормандони IT ва ғайраҳо ҳам сафарбарӣ намоянд, чунки онҳояш ки дар ҳамун чизҳои дифо яъне зинда мекунанд, фаъолият мекунанд, онҳоро метавонанд монанд, дигарошро баранд. барои ҳамин ҳозир мо чӣ хеле ки гуфтем, ба пуррагӣ наметавонем боварӣ дошта бошем ки ин ё он шаҳрвандро метавонанд набаранд. аз ҳамин сабаб агар касе ягон имконияте дошта бошад, метавонад, беҳтар мешавад ки русияро тарк намояд. хуб худи ҳамин мобилизатсия як муҳлат, як фосила, як вақти муайян дорад ё надорад? айни ҳол надорад, то мумкин то ба итмом расидани ҷанг бо Украина. яъне голи ин мобилизатсия қисман буд ва метавонад ё ба назари шумо ҳамчун ҳуқуқшинос ки эҳтимоли мобилизатсия сартосарӣ ҳам вуҷуд дорад? Не, калимаи қисманро дар он ҷо мондам барое ки камтар мардум ба таҳаллука наафтанд, лекин дар қонунгузори Россия маънои мобилизатсияи қисман нест. ин чиз ин мобилизатсияи пурра аст дар ҳақиқат. инро номашо қисман мондаанд. тамом. хуб чун дар бораи таҳлука диҷо гуфтем, ман мехоҳам ки Исматло ба ин савол ҷавоб диҳад. воқеан ҳам боситаҳои ахбори омма бисёр корҳоро метавонанд анҷом диҳанд. шумо ҳис мекунед ки баъзан вақт дар баҳсҳое ки дар интернет аст, мо баъзе андешаҳоеро пешниҳод мекунем ки дар кор нестанд, баъзе андешаҳоеро пешниҳод мекунем ки моҷрои моро ба ҳолати сардаргумӣ мебаранд, баъзеҳо баъзе назарҳоеро пешниҳод мекунед ки масалан аслан аз он чизи хуба гирифтан мумкин нест. чаро чунин аст ва бо ин чӣ хел бояд мубориза бурд? бале мешаванд, яъне хабарҳое ҳастанд ки ба ҳамон афкори ҷомеа таъсири манфӣ мерасонанд, онҳо бардоштҳои хато мекунанд. яъне дар мисол мегӯянд ки бояд тарзи ҳамин додани хабара, яъне ки падачаи хабара маълумота журналист бояд хуб донад, то ин ки бисёри муҳоҷирони мо яъне саводи кофӣ надоранд ки ҳамон хабарро хушрӯ таҳқиқ кунанд, ба таври дурустӣ муайян намоянд. барои ҳамин журналистон ва нафароне ки фаъолони ҷомеаи шаҳрвандӣ ҳастанд, нафароне ки дар сомонаҳои иҷтимоӣ фаъолият мекунанд, зиёд шаҳрнависӣ мекунанд, зиёд яъне ки постмонӣ мекунанд, дар ин ҳолат бояд аҳамият диҳанд ба ҳамон навиштаҳои худ. мисол ҳаст нафаре ки мешинад аз хона, аз болои ҳамон кати худ мешинада дар шаҳрҳо муҳоҷиронро яъне мегӯяд ки равед, ин вазифаи шумо аст, шумо бояд равед, шумо унҷо зиндагӣ кардед, шумо шаҳрвандӣ доред, яъне онҳоро ташвиқ мекунанд ба рафтан, ки ин хеле бад аст. мисол ӯ худаш дар хона нишастааст, худаш парвои чиеро надорад, парвои дунёро надорад ва як нафари дигар онҷо ташвиқ мекунад ки ба ҷанг равад. хуб акай Наврӯз, аз нигоҳи ҳуқуқӣ барои ҳамин гуна ҳолат ҷавобгарӣ ҳаст ё не? бале, ман худамам гуфтанӣ будам ки дар ҳақиқат ман худамам дидам, яке аз шаҳрвандони мо ки бисёр мехост ки шаҳрвандони моро ба ин ҷо ба ҳамин ҷанг ҷалб кунад, моил намояд ки равед, дар ҳақиқат ин як имконияти хуб аст, шумо тез соҳиби шаҳрвандӣ мешавед, ягон пуле кор мекунед, ягон чиз дигаре мегиред гуфта, лекин худаш ҳеҷ вақт ба он ҷо намеравад, ҷанг намекунад. тибқи қонун ҳам он шахсоне ки ҷалб мекунанд, моил менамоянд ба ҳамин ҷанг ва онҳое ки худашон ба ҷанг мераванд, ҳардуашон баробар ҷазо пешбинӣ шудааст аз 12 то 20 сол. яъне онҳое ки дар шабакаҳои иҷтимоӣ менависед, шумо ҳам бояд ине ки огоҳ бошед ки ин иқдоми шумо ҳам тавре ки ҳуқуқшинос мегӯяд баробар аст ба ҳамин иқдоми нафароне ки ба ин амалиёт шарик мешаванд, ба ҷанг мераванд, яъне ки гуноҳи шумо ба қавле ки баробар аст. хуб, ман як чиз дигаро мехоҳам ёдрас шавам. умуман хелам агар аз таърих бигирем амрико ва ветнамро, онҳое ки нарафтанд як вақт бисёр мавриди сарзаниш қарор гирифтанд ва бо гузашти солҳо, бо гузашти чанд сол дурустии амали онҳо исбот шуд, яъне ки дуруст карданд ки нарафтанд ва одам накуштанд.
خب ولی در روسیه میگن که اونهایی که رد میکنن سفربرکنی‌ها مثلا اونایی که دو شهروندی دارن اونها از حقوق شهروندی محروم میشوند. از نقطه نظر قانونگذاری بین المللی واقعا همین درست است که مثلا برای موقع انسان تواند که از شهروندی که بسیار با عذاب به دست آورده بود محروم شود. البته که درست نیست، لیکن در اینجا باز هم قانونگذاری فدراسیای روسیه است. عین حال این قانون هم قبول نشده است. اگر آن را قبول نمایند در حقیقت میتوانند که آن شخصانی که نو صاحب شهروندی روسیه شدن آنها رو محروم نمایند. لیکن ما عین حال گفته نمیتونیم که این چنین است برای که نشده است، قبول نشده است قانونی مذکور. لیکن چیزی که شما درست قید کردید اون شخصانی که در حقیقت هم در وقتش در با ویتنام نرفتن، یکی از آنها محمد علی بود. آنها با یک جوابگاری در کوتاه مدت کشیده شده بودند، لیکن آنها پس از چنده همه با این رسید که همین جنگی ویتنام برای امریکا یک درس کلان هم شده بود. خوب میشد که این جنگی که امروز در اوکراین هم میگذارد برای روسیه، برای خلق روس یک درسی خوب شود که در 100 سالهای دیگر چنین به چنین جنگ ها دست اشکال نزنند. ما یگان بوکلت نمیدونم یگان آگاهی نامه یگان چی داریم که در برابر فروش بلیت با ماجرایمون بدیم که آگاه باشند یا وزارت من همین گونه یگان توصیه نامه ها که مثلا در فرودگاه تقسیم کنند داریم همین چیز. در نزد خدمات مهاجرت مرکزهای مشورتی و آمادگی پیش از سفر مهاجران مهنتی تأسیس داده شدند و پیوسته کارهای اطلاعاتی و فهماندهی و شهروندان را پیش از سفر آماده می نماید. یکی از سمت‌های فعالیت مرکز مذکور تهیه بوکلت ها و تقسیم آن در فرودگاه ها و راه آهن علاقه راه آهن شده شد. در راه آهن تقسیمات و هنگام گذراندن واخوری صحبت با اهالی تمام بوکلت و موادهای اطلاعاتی تقسیم کرده می شود. سوال به نماینده وزارت مهاجرت، مهنت و شغل اهالی همین بود که مثلا این بلایی که باز هم بالای سر مهاجرای ما آمده است، بغیر از این عذاب و بغیر از این فریبی که اونا در روسیه دچار می شوند، باز اینکه به جنگ دعوت می شوند. آیا وزارت مهاجرت و مهنت یا اینکه کنسولگریایی که ما در اونجا داریم یگان نوار یا اینکه یگان معلومات مفصل برای همین مهاجرا پیشنهاد کردن که اگر شما به جنگ بروید مثلا فلان قدر حبس میشوید، اگر شما همین دعوت قبول کردید و راضی شدید فلان مثلا به فلان جنایت شریک شدید، آیا یگان ویدیو است یگان فهماندهی کردن برای مهاجرا؟ تشکر زیاد. در این زمان مراجعت نامه علاقه توسط سامانه وزارت، سامانه ساختارهای وزارت و توسط شبکه‌های اجتماعی پیشنهاد کرده شده است. در این زمان جهت تهیه یک رولی که علاهیده وزارت کاربری نموده ایستاده است. در آینده روزهای نزدیک خب من یک سوال دیگر دارم. تصور کنید غیر از آنهایی که دو شهروندی دارند، شهروندان ما در روسیه بودند، باز زیادن نفرانی که دو شهروندی دارند ولی آنها در تاجیکستان بودند وقتی اعلان موبیلیزاسیا آنها رفتنی نیستند. آیا آنها از جوابگاری آزاد هستند؟ زیرا که دو شهروندی دارند و در حدود تاجیکستانند. البته آنها تا اون وقتی که همون دعوتنامه را خودشون نگرفتند، یعنی آنها در تاجیکستان با آنها غیر امکان است سپردن دعوتنامه مذکور، آنها در تاجیکستان قرار دارند و میتوانند نروند با این جنگ اشتراک نکنند. خب نظر شما چی است؟ واقعا ما درباره اظهارات درباره سفارتخانه تاجیکستان در روسیه معلومات داریم و مردم از صحیفه آنها و صحیفه اجتماعی هم بعضی معلومات میگیرند. عموما به نظر شما همچون حقوق‌شناس، همچون یک شهروند، چی کارها رو مثلا سفارتخانه ما میتواند انجام بدهد در همین وضعیتی که بسیار حساس است، نازک است، مهم است؟ خیلی که ما امروز گفتیم همین کار رو بسیارتر کنند، یعنی همون سفربری نمایند. علاقه به فکر من تا جای رسیده است که همین عین حال میتوان که از جمهوری تاجیکستان همین صفی سفارت‌های ما رو زیاده گردون و آنها به همون جای‌هایی که بسیارتر همین مهاجران مهنتی ما جایگیر هستند کار میکنند، فعالیت میکنند، همون ممکن یگان ساختمان ها باشند، با همون جاها رفته
ба иттилои онҳо расонанд ки онҳо аз ҳамин ҷанг худдорӣ кунанд, чунки ба маълумоти шахсии ман аллакай бисёр шаҳрвандони мо барои гирифтани ҳамин як шаҳрванд бо тариқи осонӣ ва як миқдори пул аллакай худашон ҳам рафта дар он ҷо ба ҷанг раҳсипор шуда истодаанд. Ин ҳама аз рӯи нофаҳмӣ ҳам аст, чунки бо боварии комил ҳеч ка гуфта наметавонад ки агар дар ҳолате ки ҳамун шахс дар ҳамун ҷо кушта нашуду баргашт, ҳамаи ҳамун чизҳоро ӯ мегирад намегирад, пагоҳ бо Русия чӣ мешавад, мумкин агар Русия бозад натавонад ҷанги мазкурро ғалаба намудан, мумкин бисёри онҳо ба ҷавобгариҳои ҷиноятӣ дар худи Россия кашида шаванд, барое ки ҳеҷ кас бо боварии комилӣ гуфта намешавад, наметавонад ки пагоҳ чӣ гап мешавад. Ва дар ҳолати кушта шудани ҳамин муҳоҷирони мо, занҳои онҳо, модарои онҳо аз ҳамин гирифтани ҳамин компенсатсияе ки Русия ваъда мекунад, он ҳам бо ягон боварӣ гуфта намешавад ки онҳо медиҳанд намедиҳанд, чунки худи шаҳрвандони Русия бисёраш аз ҳамин чиро гирифта натавониста истодаанд. Бюҷети давлати Русия ҳам коҳиш ёфта истодааст ва онҳо метавонанд ки ҳамин истифода бурда аз шаҳрвандони мо дигар ҳамаи онҳо кушта шаванд ё ки ғайра, ва ба доди онҳо ягон ҳамин ташкилотҳои байналмилалиам расида наметавонад айни ҳол. Барои ҳамин корро пурзуртар кардан лозим бо тариқи сафорат. Ман аз кормандони сафорат бисёр миннатдор ҳастам ки онҳо ҳамон маълумотҳоро ҷойгир намуданд, чунки бисёри вақт мо худдорӣ мекунем аз ҳамин корро. Дар вақте ки 24 феврал ҷанги мазкур сар шуда буд, мо аллакай дар ҳамон вақт якчанд нашрия ҳам тартиб дода нашр намуда будем бо нови репортёри нав ва ғайра, ки ҳамин корҳо ҳамин ҷиноят аст, чунки аллакай дар ҳамон вақт сар шуда буд ки баъзе ҳамин шаҳрвандони моро ҷалб менамуданд ва яке шаҳрванди ӯзбекистонӣ ҳам бо тариқи селфи баромад намуда буд ки ана моро ба Мариуполь оварданд, Донецк оварданд ва ба мо ваъда доданд ки як миқдори пули калон медиҳем ва баъд шаҳрвандӣ медиҳем. Яъне ин кор имрӯз сар нашуд. Ин кор аллакай дар муддати 7 моҳ рафта истодааст ва хуб шуд ки аллакай мақоми ҷумҳурии Тоҷикистон ҳам баён шуд ки шаҳрвандони мо набояд ба ин ҷанг иштирок кунанд. Бале, мо як нуқтаро дар ин суҳбат мо нагуфтем, ин вобаста ба фарзанддор будани муҳоҷирон аст. Тасаввур кунед ки мувофиқи санадҳои ҳуқуқӣ ки ҳаст дар Русия, онҳое ки масалан фарзанди зиёд доранд, онҳо намераванд, ё масалан агар падар танҳо асту модар надоранд дар он оила, падар низ имтиёз дорад, ин метавонад наравад. Тасаввур кунед ки аксарияти муҳоҷирони мо ки душаҳрвандӣ доранд, инҷо фарзанд доранд ва он ҷо ҳам бо фарзанд доранд. Ин чӣ хел мешавад? Ин ҳама фарзандоро ҳисоб мекунанд ё ки албатта ҳама фарзандо бояд ҳисоб шаванд. Онҳо метавонанд ҳамон шаҳодатномаи таваллуди онҳоро ба он ҷо пешниҳод намоянд ки дар ҳақиқат мо ҳам қадар фарзанд дорем ва онҳо бояд озод шаванд. Дар ҳолати душаҳрвандӣ онҳоро маҷбурӣ бояд набаранд. ба ҳар сурат ин ҳам як мавзӯи бисёр муҳим аст, ба хотири он ки аксарияти он шаҳрвандони мо ки дар Русия ҳастанд, инҷо зану фарзанд доранд ва мо ҳамеша оилаҳои мо серфарзанд аст, шукри худо. Ва он ҷо низ шояд ки боз фарзандони дигар ҳастанд ва ин ҳам як роҳи хуби масалан қонунӣ озод шудан аз ине ки сафарбаркунӣ аст. Агар шумо воқеан намехоҳед ки биравен, пас як имкони бисёр хуб доред ки бо истифода аз шумори фарзандон, яъне ки ин имтиёзро ба даст биёред. 4 фарзанд бояд дошта бошед, агар шуморо бояд озод кунанд, ба сафарбарӣ нанамоянд. як чизи дигарам мехоҳам бигӯям, ҳамине ки масалан ҳар нафаре ки розӣ шуд ки ба ҳамин сафарбарӣ илова бишавад, инҳоро мегӯянд тақрибан 1 моҳ тамрин медиҳанд ва баъдан ба ҷанг раҳсипор мекунанд. ҳамин то куҷо аз нигоҳи қонунӣ масалан дуруст аст? Дар 1 моҳ як нафари оддие ки ҳеҷ замон ба дасташ силоҳ нагирифтааст, чӣ гуна метавонад ба як ҷанге биравад ки аз он тараф тамоми қувваҳои масалан аз Аврупо ҳар як бо силоҳҳои масалан мепаронанд ки шояд Русия надорад он силоҳҳоро. чӣ хел истодагарӣ карда метавонанд ва аз нигоҳи қонунӣ то куҷо дуруст аст? хеле ки ман аллакай гуфтам, дар ин ҷо дар Федератсияи Русия аллакай қонунҳо чунин шудаанд, аз мантиқ хеле дур шудаанд қонунҳои будагӣ баъзеаш ғайриқонунӣ ҳам мешавад ва ҳамон 1 моҳ ҳам аллакай неу 2-3 рӯз пас аллакай раҳсипор шуда равон карда истодаанд. Якчанд нашрияҳо баромад ки худи ҳамон даъват шудагон ба мобилизатсия, онҳо мегӯянд ки мо аллакай дар Украина ҳастем, аллакай моро ба ҷанг фиристода истодаанд, мо намедонем чӣ хел яроқро истифода барем.
хуб исматулло дар мавриди вокуниш шумо чӣ назар доред? Умуман то чӣ андоза пӯшиш додани ҳамин мавзӯъ дар воситаи ахбори омма ба манфиат аст ва киҳо бояд дар ин мавзӯъ бинависанд? Оле ман аз шабакаҳои иҷтимоӣ мушоҳида мекунам ки ҳар нафаре ки ҳатто дар бораи муҳоҷират тасаввурот надорад, ҳар нафаре ки дар бораи масалан хизмати аскарӣ тасаввурот надорад, он ҳам метавонад чизе нависад ва яъне ки андешаҳои дигаргунаро ба бор биёрад. Умуман киҳо бояд бинависанд ва чӣ хел бояд бинависем? бале аслан ҳамон гурӯҳ одамон бисёртар хатарноканд ки ҳеҷ як яъне ки фаҳмиши тасаввуроте дар бораи муҳоҷирату дар бораи хизмати ҳарбӣ надоранд, ин мавзӯъҳоро менависанд. Ман фикр мекунам ки бояд расонаҳои шинохтатари Тоҷикистон бояд ин мавзӯъро зиёдтар пӯшиш диҳанд дар ҳамкорӣ бо яъне ки сафорати Тоҷикистон дар Русия бисёртар маълумотҳоро пешниҳод намоянд ва бояд муҳоҷирон ҳам донанд ки кадом расонаҳоро бояд хонанд, маълумотро бояд аз куҷо гиранд. Яъне метавонад ки сафорати Тоҷикистон дар Русия ва худи вазорати меҳнат ба муҳоҷирон ҳангоми ҳамон фаҳмондадиҳиҳо ба онҳо гӯяд ки маълумотро боз аз куҷо гирифта метавонанд ва расонаҳо ҳам бояд ба таври яъне ки қонунӣ яъне чӣ тавре пӯшиш диҳанд ки гӯянд ки ба шаҳрвандони Тоҷикистон рафтан мумкин нест, ба ҷавобгарӣ кашида мешаванд. Яъне бояд зиёдтар ҳамин мавзӯъ пӯшиш дода шавад, чун ва то ин ки муҳоҷирон бохабар шаванд ки ояндаи кори онҳо чӣ мешавад. хуб марҳамат, шумо чӣ назар доред? Чӣ хел метавонанд пайдо кунанд намояндагиҳои вазоратро, ё чӣ хел метавонанд ба шумо ё раёсати шумо ё умуман вазоратхонаи шумо бинависанд муҳоҷирон? кадом роҳҳои иртибот дори мавҷуд аст? ташаккури зиёд. боз бори дигар ман мехостам аз фурсати муносиб истифода бурда ва диққати муҳоҷирони меҳнатии шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон ки дар қаламрави Федератсияи Россия қарор доранд изҳор намоям ки аз иштирок дар амалиётҳои ҷангӣ худдорӣ намоянд, зеро ин амал ба ҳамчун ба ҷавобгарии ҷиноятӣ ва маҳрум сохтан аз озодӣ пешбинӣ менамояд. илова бар ин ман мехостам ки дар ҳолати пайдо шудани мушкилот ва барои гирифтани маълумоти зарурӣ шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон метавонанд ба намояндагии Вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон дар Федератсияи Россия онҳо қарор доранд дар шаҳрҳои Москва, Санкт-Петербург, Краснодар, Уфа ва Екатеринбург муроҷиат намоянд. маълумот вобаста ба гирифтани телефон ва суроғат дар сомонаи вазорат ва сомонаи ҳамин намояндагӣ ҳаст. шаҳрвандон метавонанд аз сомонаи вазорат дастрас намоянд. хуб бакай наврӯз як саволи дигар дорам. раъйпурсӣ баргузор шуд ва минтақаҳое ки ҳоли баҳсӣ ҳастанд онҷо даргириҳо ҳаст ба ҳайати Русия гузашт, яъне аллакай ҳудуди Русия ҳисоб кардан. хуб онҳое ки сафарбар мешаванд дигар ин ҳудуди бегона нест, ҳудуди Украина нест. иш хел мешавад аз нигоҳи ҳуқуқӣ? аз нигоҳи ҳуқуқӣ он референдумҳое ки айни ҳол гузаронда истоданд пурра ғайриқонунӣ мебошанд. ягон давлати дунё мумкин хайр дусе давлат Кореяи Шимолӣ ва Сурия бо мумкин Эритрея қабул кунанд, тамом. дигар ҳеҷ кас онҳоро эътироф намекунад ҳамчун ҳудуди Русия эътироф намегарданд. ин мухолиф ба оинномаи созмони милали муттаҳид аст. дар ин бора аллакай тамоми давлатдорон дар ҷомеаи ҷаҳонӣ гуфтанд. аз ҳамин сабаб вақте ки инчунин ҷумҳурии Тоҷикистон ҳам бояд гуфт ки то ҳол ҳарчанде ки аз соли 2014 ҳамин ҳудуди Қримро гирифтааст Федератсияи Русия, мо эътироф накардем ки ҳамин ҳудуди Қрим Русия аст. яъне барои қонунгузори мо ин Украина аст. аз ҳамин сабаб он шаҳрвандони мое ки ба ҳамон тарафҳо раҳсипор мегарданд, онҳо дар ҳудуди қаламрави дигар кишвар ба ҷанг мераванд. барои ҳамин ба ҷавобгари ҷиноятӣ албатта ки кашида мешаванд. яъне ки аз нигоҳи қонунгузориҳои масалан байналмилалӣ ин аллакай ҳудуди кишвари бегона ҳисоб мешавад. ҳатто агар натиҷаҳои райпурсӣ ҳам ифшо шаваду эълон шавад ҳам райпурсиҳои мазкур пурра ғайриқонун мебошанд. дар он ҷо ягон давлатҳои хориҷ, давлатҳое ки ҳамчун бояд назоратчӣ рафта иштирок кунанд нестанд.
ва албатта ки агар чунин корҳоро мо иҷозат диҳем ки мумкин аст ки як давлати пуриқтидор дарояд як давлат дигар дар он ҷо гӯяд ки ман як референдум кардам ва онҳо мехоҳанд ки бо мо пайваст шавам, чунин давлатҳои хурд ҳамчун Тоҷикистонро метавонад як давлати калони абарқудрати ҳамсоя метавонад дар як рӯз гираду гӯяд ки ҳамин аз ман шуд. Барои ҳамин Созмони Милали Муттаҳид ва ҷомеаи ҷаҳонӣ ин чизҳоро қабул надоранд. Албатта ки чунин райпурсиҳо ба пуррагӣ ғайриқонунӣ мебошанд. ман бисёр пӯзиш мепурсам барои ин савол, аммо маҷбурам ки ин саволро битиям. Вақтҳои охир мо мушоҳида мекунем ки дар шаҳри Душанбе русҳои зиёд омаданд, шаҳрвандои Русия. Як савол: барои чӣ бояд русҳо агар худашон фикр мекунанд ки ҷанг аст онҷо, ҳимоят мекунанд ватаншон, чӣ бояд бигрезанд ватани мо биёянд ва шаҳрвандои мо дар Русия ватани моро ҳимоят Ман кунанд? метавонам ҷавоб гардонам. Ин кори маҷбурӣ нест, яъне ки шаҳрвандои мо маҷбур нестанд ки ҳимоят кунанд Русияро. Мо дар ҳамин бора имрӯз бисёр гап задем, ҳатто ин ҷавобгарии ҷиноятӣ дорад. Не, оне ки душаҳрвандӣ, аллакай ӯ шаҳрванд мо наметавонем гуфта ки ӯ пурра шаҳрванди мо аст. Ӯ шаҳрванди душаҳрвандӣ аст. Дар Федератсияи Русия ӯ ҳисоб мешавад шаҳрванди Федератсияи Русия, чун он шаҳрвандоне ки имрӯз дар Тоҷикистон омаданд. Яъне дар ин ҷо миллат фарқ надорад. Ӯ миллати рус аст, ғайри рус аст. Дар Федератсияи Русия шахсони бисёре зиндагӣ мекунанд, ҳар миллат яъне. Барои ҳамин он шахсоне ки аз Федератсияи Русия айни ҳол тарк намуда истодаанд, гурехта истодаанд ба як вай, ин бисёр як чизи хуб аст ба сабаби оне ки аввалаш ки солдатҳои Русия кам мешавад, дуюмаш ки ҳамон андозҳое ки онҳо ба кори худ мекунанд, ягон ҷо фаъолият мекунанд, ҳама ҳамин андоз ба бюҷаи Федератсия рафта боз ба ҷанг равона карда мешавад. Чанд қай кам бошад имрӯз дар Федератсияи Русия андозу ва ғайра, метавонад ки ҳамин ҷанг тезтар ба анҷом расад. Барои ин як чизи хуб аст. ман ростига процедураи гирифтани шаҳрвандии масалан Русияро намедонам чӣ хел аст. Лекин дар он ҷо ягон нуқта ҳаст ки масалан шаҳрванди мо имзо карда бошад ки шумо бо қабули шаҳрвандӣ метавонед ки масалан дар мобилизатсия иштирок кунед барои мисол, ё ҳамин гуна нуқтаҳо ё ҳуҷҷатҳо ҳастанд? Ба ман бисёриҳо ҳам савол пештар додагӣ буданд ки оё ман шаҳрвандии Русия дорам ё надорам. Ман ба ҳама гуфтанӣ ҳастам ки ман надорам шаҳрвандии Русияро, гирифтанӣ ҳам набудам, бисёр имкониятҳои зиёдам доштам барои гирифтани шаҳрвандии Русия, нагирифтам. Лекин ман медонам ки дар он ҷо ҳамчун як присяга омадааст ки шумо бояд ҳатман дифоъ кунед дар вақти ягон хатар ба ин давлат. Лекин дар ҳеҷ ҷо гуфта албатта нест ки мо дар вақте ки Русия ба дигар давлатҳо рафта ба онҳо ҷанг меҷӯяд худаш, шумо ҳам бояд бо мо равед. яъне ҳимоя кардан аз масалан иштирок кардан дар ин гуна амалиётҳо фарқ дорад. Бале. кишварро ҳимоя кардан дигар аст ва рафтан дар ин гуна амалиётҳо иштирок кардан, яъне аз нигоҳи ҳуқуқӣ ин мафҳумҳои фарқкунанда ҳастанд. Айни ҳол Федератсияи Русия дар Украина ба ҷанги забткунӣ, яъне дар он ҷо ишғол намудани як масоҳати Украина рафта истодааст. Ҳарчанде ки бисёри шахсон мегӯянд ки мисол Амрико ҳам дигар ҷангҳо ба машғул буд, лекин мо гуфта метавонем ки дар кадом ҷанг Амрико як масоҳати як давлат дигарро ба худ гирифт. Куба ҳаст ки як майда як давлат як ҷазираи дар назди Амрико, онро метавонад дар мумкин як чанд соат ишғол намояд, лекин ин корро ба ин кор даст намезанад. Айни ҳол Русия ҳамин корро даст зада истодааст, масоҳат ҳудуди дигар кишварро ба худ гирифта истодааст. Аз нигоҳи тамоми санадҳои байналмилалӣ ин ғайриқонунӣ аст. хуб, агар кадом як андешҳои дигар ҳаст дар қисмати ниҳоӣ, марҳамат шудӣ. як бор дигар дар алудагӣ хоҳиш мекардам фаҳмонед ки ҳолати ҳамон нафарое ки душаҳрвандӣ доранд айни ҳол дар ҳудуди Тоҷикистон ҳастанд, пас аз ин воқеаҳо чӣ гуна мешавад? Яъне онҳо дар ин ҷа ҳастанд, аммо даъватнома ба онҳо намебиёяд. Онҳо дар ҳудуди Россия ба ҷавобгарӣ кашида мешаванд ё ин ки не? Не, айни ҳол не. Дар ин бора ягон қонунгузор тағйирот шудагӣ нест дар Русия. Онҳо вақте ки даъватнома нагирифтанд, онҳо дар Тоҷикистон қарор доранд. Вақте ки онҳо дар Тоҷикистон қарор доранд, онҳо тамоми он ҳуқуқ ва ӯҳдадориҳое ки шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон доранд, онҳо ҳам ҳамонро доранд. Онҳо дар тибқи қонун дар Тоҷикистон зиндагии худро идома медиҳанд. Лекин вақте ки онҳо сафарбар шаванд ба Русия раванд, ба ҳудуде ки Русия даромаданд, аллакай қонунҳои Русия ба онҳо ҳамчун ба шаҳрванди худ метавонад ки таъсир дошта бошад. хуб, акай Наврӯз, саволи охирин ваъда медиҳам. Онҳое ки шаҳрванди Русияро доранд ва яке тасмим бигиранд ки аз шаҳрвандӣ даст мекашанд,
чӣ мешавад ва оё ҳуқуқ доранд ва онҳо ба Албатта. мобилизатсия фаро гирифта мешаванд ё не? бинед ин савол якчанд бор ба ман пешниҳод шуда буд. Саволи бисёр хуб аст. Аз шаҳрвандӣ вақте шумо шаҳрвандиро ба даст меоред, медонед ки якчанд ҳуҷҷатҳоро шумо ҷамъоварӣ мекунед, якчанд муҳлате мегузарад, пас аз хело муҳлате ба шумо мумкин ам шаҳрвандиро медиҳанд. ҳамин хел ҳам дасткашӣ аст. Яъне ин маънои оро надорад ки шумо мегӯед ман даст кашидам, тамом маро ҷавоб диҳед, ман меравам хонаи худам. Барои аз дасткашӣ ҳам шумо бояд ҳуҷҷат тартиб диҳед, пешниҳод кунед, ҳуҷҷати шумо ба мақомот равон карда мешавад, пас аз муҳлати зиёде баъд хулоса мебарояд шуморо озод мекунанд ё не. дар доираи ҳамин баррасии ҳуҷҷатҳои шуморо ба мобилизатсия ҷалб мекунанд ё не? Мекунанд, албатта. Мекунанд. Шумо то ин давра ҳамчун шаҳрванд ҳисоб меёбед ва шуморо метавонанд. хуб, бинандаи азиз, ин нуқтаи охири рости гапи имрӯз аст ва умедвор ҳастам ки як мавзӯи бисёр ҷолиб буд ва шояд касе фикр мекунад ки то охир кушода нашуд. Шояд касе фикр мекунад ки хуб ин фармони президенти Русия буд ва аслан бояд дар телевизионҳои русӣ ин мавзӯъ матраҳ шавад. Вале барои мо қисмати ҳудуди 1 миллион шаҳрванди Тоҷикистон ине ки бисёр муҳим аст ва худи мавқеи вазорат, мавқеи кишвари мо, мавқеи сафорат, хуб консулгариҳо ҳамин аст ки шумо дар ин гуна муноқишаҳо ҳамроҳ нашавед ва ҳатман аз намояндагиҳо, аз консулгариҳо, аз идораҳо пурсед ва умедвор ҳастам ки ҳар як мавзӯъро пеш аз ҳар як тасмим, пеш аз ҳар як имзо кардан, тавре ки Наврӯз Одинаев гуфтанд, шумо аввал фикр мекунед ва баъд он қадамро мегузоред ва мисли ине ки як ширкатҳои ҳуқуқие мисли ҳимоя ҳастанд ки ҳар лаҳза онлайн дар хидмати шумо ҳастанд ва шумо метавонед ки бинависед ва тафсилоти бештар бигиред ва ба саволҳои худатон ҷавоб бигиред ва умедвор ҳастам ки дар як вазъи бисёр печидаи дунё мо қадамҳои дониста ва дуруст мегузорем ва барои худамон мушкил эҷод намекунем.